Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ҳама каса хуш омаден. Нав як апа занг мезана, мега карочи кати як ба гуфти ҳамо апа ки кати як ҳоҷию як қориву зиндагӣ карай як сола ё як соли 2 моҳ кор карай, фақат пули кориша да ҳамун шуш дода як зану шу гуфташ зиндагӣ кардан. хулоса гап бародаро апа хоҳаро, бародаро ба шумо мегӯм, шумо кор кунед, меҳнат кунед, ба меҳнати худтон ай пишти як занака кор фармонда пули вай хӯрдан фарзандотонро роҳӣ мекунед, ин заҳри баданатон мешавад. Ма ягон мулло нестем, бо нагӯем ки мулло шудай насиҳат каресай. Ма ин як простой одамам, фаҳмидасем, меҳнат кунед. ҳозир ҳамо апа занг мезанад, зор гира мекунад, мега бародари тоҷик мега ман медонам ки агар шумо дар бораи авай одам видео кунед, мега даже номи мана гирен, дар видеотон мега номи мана гирен, ман видеоро роҳӣ мекунам ки ҳаваи одамам ман намебахшум то пули мана натия. Пули мана ки надод, значит дар қиёмат ман пулма мегирам. Ҳамун апа ай будани вай дунё дарак дора, лекин ай одаме ки ба ном хуча қорӣ мегираву ҳоҷӣ мегира, ин ай бародари мо аки бародараш мегӯем ба хотири илмуш. Бародарҷон, ман қад мегӯм ки суми ҳамин апара те биро ай пай зиндагӣ. ин апа ай панҷакентай, ман маҳалчигӣ ягон вақт намекунам, одамои маҳалчигиро бад мебинам. Просто бародар суми ҳамин апара те, пака сурат, ягон видео-пидеота кӯдакота дар ютуб напартофтум, баъде ки ман партофтум, меистад дигар видео, фаҳмидӣ? Просто ман по-братски мегӯм ки ҳамин апа ай панҷакентай, ҳамин апа тира видеора мепартояд, ту видеора мебинӣ, суми ҳамин апара оҳистак бурор те, пака ина по-братски, лекин набуроварди надодӣ, фоначара дар найзачат ё найзачара дар фоначат мезанем, баъд пиздец. Баъд дар ҳамин ҳаёт дар пеши худованд уша шарманда шудагӣ, бо дар пеши мардуми Тоҷикистон шарманда мешӣ. Ман намегӯм тай кадом минтақаи, баъд мегӯянд ки бля саркард бачаҳои ҷои мора кунте буданша исбот кареста. аллои меҳрубон ҳаматон нигаҳбон боша. ҳамин видеора хоҳен лайк монен, хоҳен дизлайк монен, хоҳен мана ҳақорат кунед ки кинои ман кам шавад. Ман просто ҳамун одама ҳозир метавонистам ки сурати зану гудаку дальши боша бурорум, ҳар гап дар бораш гӯм, лекин ман ин корро накардам, барое ки мардира раҳмати бобо мегуфт, мо авлоди мо мардем, мо мардира бояд мард кардатонада, ҳар хел номард мардӣ карда натавонад. барои ҳақа бародар ҳамин кори апара гир буд ки уқа пули калон нест, аки ман намегӯм ки 5 миллионша фуреб карӣ, сумаш нормальная, ягон пешравӣ мекунад ҳамин апа. суми апара те ҳамат ба ҷое ки ҳақорат наистед, ягон гапи нағз наистед, ҳамун бародара ки ҳамин пули ҳамин апара тия. аллои меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошед, ободу сарбаланд бошед. дар корум вақти видео кунӣ неста, бовар кунед. оли як деди чӣ мегӯяд, деди кати ҷонон шабпошаб дора, оли ман бегони кати вай бо як видеои дигар барои вай мекунам насиб.